салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Бародарои азиз, ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро хотири модаро падилица кунед. Чанд қа метавонед чи группа ватсапа, чи имоҳай, чи телеграма, чи сайтои одноклассники дора история кунед. Бародарои азиз ки ҳамин номере ки авиакаса ҳама вақта мемонам, да ҳамин номер бовар ки дар рӯз 5 занак, 6 модар, 7 модар мақсад шикоят аз ҳамин сиделкаҳо мекунам. Ки мақсад мега сум мепартоем, да 4 списка мо мепартоем. Сума мо мепартоем, кор фалон ҷода даст мегам, мо да 4 списка мепартоя. Барои илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам бародарои азиз, хоҳарои азиз, модарои азиз, ҳамин хеле мақсад дар фанд фред нағалтан. И сиделкое ки мардумои тоҷик мо мегам, бо мегум ки ман мақсад ягон одамизота пасна ҳаст, модарое ки хизмат мекунанд, ҳақи дигар модароро мақсад ҳо дистрибьютор мақсад ҷои корам сиделка мебарам метан. Не ки 60-70% дурӯғ мега, руша сиёҳ мекуна, мақсад надора, на ягон офис доранд. Баъдан як чи дигар бародари азиз мегум, то ҳам вақте занг медиҳед хи видеовизов кунед ҳамуро ба телефон бибинедшон ку ҳам кия то кида сум мепартои ку чико мекуна ҳами гуво мо ҳақи кора ме тап сума мепартоям сиё ба ҳами тамом меяқ меди чор нискаш партов мақсад морам занг мезем морам чор немекунам моро чихе меёбем ба дигар. Барои ин бародарои азиз аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳамин видеоро чанд қа метавонед ҳам лайк монем падилисаш кунед ки ҳамаи модаро бибинанд, мақсад фребшон накунанд дигар ҳами одамои ахмақе ки ҳамин коро да мақсад раҳ мегиранд, мақсад о мо сиделка кор мекунем, мо хелем туда суда. И дурӯға тоҷик моро мегуфтесам ку мардуми тоҷик мо зана модарое ки хеле ҳаст баъзе занҳои ҳастанд хеле ба гуфти хушон и кори хушон бизнеси хушон рӯшона сиёҳ мекунанд. Ягон намои тариси чӣ надоранд. ҳаст сиделка худшон ба худшон офис доранд, точка доранд, ҷо доранд, онаҷа мерай ҳо сумша мегира, мақсад чизои российскиро бо мегум ки Россияда пул намегира. Ай ойликд минус мегум. Ман бисёршон қатъиямо гап задам, мега мо прямо период пул намегирем мега. Мода мега чӣ мекунам? Мақсад кор мемонем, ойликш мақсад 45000 боша, ҳамо 35000 мега 10000 ойлики аввалаш минус мекунад, тома далши 45000 мегири. Ай тоҷико боша не 20000 период парто, баран оҷа фалон ҷода кори сиделка кампира нигоҳ ку. Барои хас ҳаматон хоҳиш мекунам, бисёрш аст дурӯғ мега. То ба видео набинед, суратча бигирен, паспортча бигирен, чӣ кунем баъдан сум партоем ки пага фребтон накуна. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба ахирда ана видеоро падилиса кунен, номере ки дар поён мемонам, номере авиакасаи хедмонаи бародарои азиз, бисёр сол медиҳед ки акай рекламаи хайри муҳоҷир, бале авиакасаи хайри муҳоҷире бачаҳои азиз. Ин ҳаминҷа мемонам бародаро билет ай киҷо ба киҷо дар кораи дар ин ватсап бинавис, числата бинавис, тамом шер бачаҳо. Баъдан ба дигар реклама мемонем, рекламаи граница, касои бародаро дар шаҳри Москва ҳастен, каси дар граница дар корай, марҳамат дар номеро дар ин поён дета номер нароша мемонам, занг бизанед бо айноми хайри муҳоҷир гап занед, иншоалло бо скидкош ҳастай. Худо ҳаматон нигаҳбон боша, худо ёру мададгоратон. Салом алейкум. Салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум ба кулли мусалмонои дунё. Алҳамдулиллоҳ имрӯз бо як бародари мо мақсад даъват кард ки биё мақсад ба ҷон граница мебарам бародарои азиз. Ай метро сарис мекадем ки бидонем магазини T-Mobile 0101 ай метро 50 метр дурай бародарои азиз. Инҷа миёем ина мошино салон мошино аб бишия бародаро касе ки реклама мекунад бародарои азиз аввал омада мошиноро мебинем чи хел аст бародаро мебинем баъдан реклама мекунад. Ана бародарои азиз ана ина мошин дута мошин дорам мошино ҷипан мошино ҳастанд. کسایی که میخواهید که مثلا گرانیس قزاقستان رفته اول که با خودی الله میشه هر یک چیزی که میشه خداوند خودش بعد بنده ها مثلا سبب میشه برادرای عزیز من برادرها مثلا من نمرهشون در پایان میمونم میتونین در نمرهشون میتونین در واتساپ بنویسین در شهر مسکو مترو سریچنو برادرای ما میگم مترو سریچنو سحرو مثلا پای سحرون جو او گاب میدونه سحرو من چایخانه هستن اینجا چایخانه شاورمان از دیگه شاورخانه هستی که همینجا میایم مخصوص هر روز جمع میشین همینجا هم اساسا جمع میشین و یک جا انشالله به خود الله بعدا راه سوی گرانیتسا میریم انشالله. اولش خداوند خودش بعدا این برادرها مثلا سبب میشن صحب سلامت انشالله گرانیتسا رفته و میایم انشالله اگر پادپیسچیکای ما باشه کدام که مثلا میایم یا زنگ بزنید که کانال خیری مهاجر مثلا زنگ بزنید رفته گرانیتسا اومده صحب سلامت حتما برادر من میگم بو ویدیو میکنه مثلا که گرانیتسا اومده صحب سلامت ویدیو میکنه و در روی میکنه ما انشالله با در کانال میپارتم برادرای عزیز چیزی که میشوه همه وقت مثلا ات کتاب نشون تو میتون یگون که نه فانده نه دروغه نه یگون که نیست
هر چقدر به خاطر الله میایم رکلام میکنیم که پلیس و برادرای ما از اون نکشن چی نکنن. ما میگم شهر مسکو مترو سریع نومرو هست آدرسو هست زنگ بزنیم ان شاء الله برادر در خدمت هست. خداوند یار مدد براتون. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام